на вагон сухтаистай я тоҷика дар дарини ҳамо вагонуш даст почаша баста кадоми алов задай унамҷа скори омадагӣ вай алова хомӯш шудаистай унаму сирхӣ вай вагони ҳамо бачаи тоҷика ёзи вай ментҳо қати скори рафтагӣ ана пожарни қати алова хомӯш шудаистанд вагона дард догиан кадоми тоҷика бастай даст почаша алов задаша аколи мо маълумот надорем саломатиш чӣ хелае ина бародаро скори ҳам омад хаёли бачара мебинем карачи ина скори омадай карачи вай бачара овардаян дига гарадок оварданша ина скори занг задан карочи вай ҳозир хай бо мерем мебинем саломатиш чӣ хелай дар кадом вазъиятай бо баротон нишон метавонем карочи ихтироъ омада ки ҳозир карочи мерем бо аҳволаш хабардор мешавем ливерский район самолётский озеро хуб 22 ноябр тамоми документош ина бачаҳо мегӯянд сухтияй ина скори бурдай бошам ҳозир бо мебинем кадом Hacı gider bu yayını da Ham gapuja gab zana maşallah. Ham çi gap dore ham gapata dam da bu. байпиш кадоми пулша надода заявление нависай барои амо пуле ки надодаянуш кадоми дар додаша ин ҳозир я бачаҳо гуфтаистанд ки чӣ ҳодиса иштида нақл кунем карочи бечора айна бародаро хай боз алоқа мекунем бо камера мекунем рустам документ дори қатиш пишини бирай ҳичка намешосаш корочи документҳои бачаҳо соз нестай ареами ҳичка намерава ина ягон кас ҳамрагиша накиста мо мардуми тоҷикина дастгири якдигар